то ҳатто барои қарзи сим-карта запрет на въездаш кардиянд, метавонӣ ки моҳи сентябр аллакай муроҷиат кунӣ барои продлит кардани патент. Ростай аблава доимӣ шидай, кай брай меқапана хизматат мебарад. Аблава доимӣ нест ва айни ҳол аблаварам нест. Доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард. Доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан. Доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. Ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Лоиҳаи нав дар Ҷумҳурии Тоҷикистон: то 30% нақлиёт дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд барқӣ карда шавад. Мақомоти тоҷик азм доранд дар солҳои наздик ҳиссаи мошинҳои барқиро дар Ҷумҳурӣ то 20 ё 30% теъдоди умумии нақлиёт расонанд. Содиқҷон Нуралихонзода, мутахассиси раёсати нақлиёти рӯизаминии Вазорати нақлиёти Тоҷикистон гуфт: ин иқдом дар доираи лоиҳаи барномаи рушди нақлиёти барқӣ барои солҳои 2023 то 2027 дар назар дошта шуданд. таъкид шуд ки тарҳи мазкур барои баррасӣ ва тасдиқ ба ҳукумат пешниҳод карда шудааст. яъне ки лоиҳа пешниҳод шудагие ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди нақлиёти барқӣ солҳои 2023 то 2027 бояд ки лоиҳа ба имзо бараса, яъне қарор мешавад ё қонун мешавад ки то 20 ё 30% нақлиётҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барқӣ шаванд. Агар дар умум бигирем, ғайри таксиҳо дар 7 моҳи соли ҷорӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 240 адад мошинҳои барқӣ ворид карда шудагӣ ҳастанд. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки медонед, айни ҳол границаи Қазоқистон кушода шудагӣ ҳастай ва ма ширкати бародарои хидмат ба шумо тавсия метиҳам барои граница бурдан. Касое ки дар Москва қарор доред ё ки дар Московский област қарор доред, метавонед ки байнами рақамҳо занг бизанед, муроҷиат кунед, аз номи ма гап занед. Худованд хоҳад шуморо соғ ва саломат бурда аз границаи Қазоқистон мегзарона. ҳатман занг бизанед бо нархи арзонай. Тешмадов нависондай: брат права дар сафоратхона метиҳанд, праваи тоҷикиро дар назар дошта бошед наметиҳанд. Вале як тавсияи дигар ба шумо метиҳам ки бисёри нафаро савол метиҳанд ки чӣ хел права мо бигирем. вақте ки дар Федератсияи Россия қарор доштагӣ бошед, шумо агар барои кору фаъолият кардан бигем, метавонед ки дар мактабҳои ронандагии Федератсияи Россия ҳуҷҷатотона биспорен ва праваи российский бигиред. Саид Алиев нависондай: ака гапат надорум, зинда бошӣ, ин қадар саволҳои ғариборо ҷавоб метиҳӣ. Ба пеш ака, дар корот муваффақият. Зиндаву сарбаланд бошӣ. Тирам ва кӯшиш мекунем ки каме ҳам боша хизматмон ба муҳоҷиро бираса. Як каси дигар нависондай: салом додари азиз, ман патентам аннулировать шудагӣ, 9 моҳ мешавад ки дубора регистратсия кардагим. Тамом. Метавонам ҳозир границаи Қазоқистон рафта биёму патент кунам. ҷавоб де. пешакӣ раҳмат ба падару модарат. агар ки шуморо дар ягон ҷо рейда қапидагӣ набошанд, штрафтон кардагӣ набошанд, бале метавонед ки аз граница истифода баред. Фариду нависондай: ака агар патента супоридагӣ бошӣ, мақсад получат накардагӣ бошӣ, мумкинай кор кунӣ. то патента дар дастат нагирӣ, то ҳаққи кор кардан надорӣ дар ягон ҷо. Илҳом Тиҷей нависондай: салом ака, пешакӣ раҳмат. симкарта қарздор бошад, Тоҷикистон барои депорт ё ягон проблемаи дигар мешавад? ҷавоб терадной. ман ба шумо як мисол меорам. анами чанд ҳафта пеш як бародармон ба Федератсияи Россия сафар карданӣ буд. билет гирифт, рафт аз аэропорти Домодед ва намонданаш гузашта обратно роиш кардан. вай худаш намедонист ки чӣ кор кардагиай ва гуфтанаш ки въездат маҳкамай. омад дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, баъдан дар сафорати Федератсияи Россия ариза пешниҳод кард ки ман намедонам барои чӣ мара запрет на въезд кардиянд, санҷиш кунед. баъдан аз ҷониби посольства ҷавоб омад ки симкарта харидагӣ бидай ва ҳамун симкартаро қарздор кардаи пешай омаданаш партофтай пулша наспорида омадай. дар ҳамин ҳолат то ҳатто барои қарзи симкарта запрет на въездаш кардиянд, баъдан дар ҳамин ҷа ҷарима спорид, въездша кушода карданд. Амирзода нависондай: ака ай ҳозира Москва душанбе тудаи обратно билет брон кунем, мешава? меган раҳо маҳкам мекунанд. ростай? не, раҳо маҳкам намешаванд. ҳозираш дар бораи ягон қарори нав нестай. метавонӣ ки тудаи обратно билет бихарӣ. Саидов нависондай: акаҷон, ай ки ҷо гирем қоғази тестира арзонтар мешава, илтимос ҷавоб гӯед, мо дар Москва.
ростигап дар Москва намедонам, адрес надорам. ҳаму авиакассаҳое ки билет мефурӯшанд ҳамвора пирсен, мумкин хичон тайёр кунанд ё мумкин ягон одам дошта бошанд. СС нависондаст: салом, ака, мара патентом 15 октябрда буд мешавад. Ма чӣ тавр патента продлит кунам? Агар ки трудовой договор қатъи кор кардаста бошӣ, метавонӣ ки моҳи сентябр аллакай муроҷиат кунӣ барои продлит кардани патентет. Вале агар нелегально кор кардаста бошӣ, граница мегзарӣ, баъд аз сари нав мекунӣ. Самир нависондаст: салом, акаи Сорбон, мара падарам вафот кардагиай. Ма сардори оилаем, додарам майдаҳай, мара хизмат мебаранд. Раҳмат, ҳама вақт сарбаланд бошӣ. Агар документально хета сардори оила гузарондагӣ бошӣ, тра ба хизмат даъват намекунам. Ҷафаров нависондаст: салом алейк, акаи Сорбон, ма 17 сола ҳастам. Регистратсия кунам, милитсияҳо мехапанд ё не? Пешакӣ раҳмат, акаи Сорбон. Барои 17 сола танҳо регистратсия лозимай, тамом, ягон монеагӣ намешавад. Саид Собиров нависондаст: салом алейкум, акаҷон, двойной гражданин бошӣ, аблавам мебарад? Агар ки двойной бошӣ, бале, метавонанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистонам ба хизмат даъватат кунанд. Агар дар Россия хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон даъват намешавад. Исмоил Зиёев нависондаст: салом алейкум, ака, ростай аблава доимӣ шидай? Кай брай меқапана хизматат мебаранд? Ҷавоб те. И гапҳо ҳамаш дурӯғай. Аблава доимӣ нест ва айни ҳол аблаварам нестай. Агар касера ки даъват кунанд ё касера ки ба ҳамун комиссарияти ҳарбӣ гирифта бубаранд, номнавис мекунанд, ба қайд мегиранд ки оё ҳамин шаҳрванд бояд ба хизмат даъват шавад ё ин ки не. Ҳамин чизоро шумо хуб дарк кунед ва ба ҳар хел овозаҳои дурӯғ боварам накунед. Қурбон нависондаст: салом алейкум, акаи Сорбон, ма Россиядаем. Зану кӯдакома биёрам давернес дар кор мешавад? Пешакӣ раҳмат. Бале, давернес лозим мешавад. Бе давернес наметавонад зани ту бо фарзандот сафар карда. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.